ассалому алайкум бародарое ки ай тоҷикистон мехоҳед ба Россия бор равон кунед, намедонед ба куҷо муроҷиат кунед. ина марҳамат ширкати мо барои шумо муроҷиат кунед, борои шуморо ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Россия иншоалло худо бурда мерасонем. чӣ боре ки дорем, курпай, курпачай, тавақ, косай, чизе ки бошад метавонем муроҷиат кунем, иншоалло боротонро бурда мерасонем. номероро дар рӯи экран мемонем, занг бизанем. ва кадоме ки аз шаҳри Санкт Петербург бор дора мехоҳад роӣ кунад, шуморо метавонед ки муроҷиат кунед, иншоалло дар хизматем. наим бораи Москва мерафтагия, Москва, Тверь, Питер, Самара, любой ҷои шаҳрҳои Россия иншоалло ки боротонро бурда мерасонем.